чанд сол қабл дар як маърака як духтарчаи тақрибан 3 ё 4 солаеро вохӯрдам, ки аз қадамзаниаш дар ҳайрат мондам. ӯ бо нӯги ангуштони пояш қадам мезад. пурсон шудам, ки чаро ин кӯдак ин гуна қадам мезанад. Гуфтанд, ки одат кардааст. пас он каме андактар модараш ҳозир шуду гуфт, ки аз замоне ки ӯ ба қадамзанӣ шурӯъ кард, айнан ҳамин гуна, яъне бо нӯги ангуштони пояш қадамзаниро шурӯъ кардааст. ва ҳазномез илова кард, ки шояд ӯро вақте бузургтар мешавад ба рақси балет диҳам. ростӣ намедонам, ки ӯро ба рақси балет додан ё на, вале соли оянди таҳсил ҳамон духтарча ба синфи 5 меравад. ин як саргузашти воқеие буд, ки барои пешгуфтор, яъне ба сифати пешгуфтор барои шумо бинандагони азиз пешниҳодаш кардам. оё ин саргузашт ба саргузашти меҳмони навбатии барномаи Ҷаҳонзеб монандӣ дорад ё на, дар идома хоҳем фаҳмид. дуруд дӯстони азиз, ҳамакнун боз як нашри дигари барномаи Ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва чӣ гуна ки гуфтем, ин навбат дар меҳмонии мо ҳузур дорад як нафар бонуи хушчеҳра, як нафар ҳунарманди хушчеҳра, ҳунарманде, ки дар ҳақиқат ҳунари асил дорад ва ба рақси балет машғул аст, ҳузур доранд ва он кас ҳам Фарангиз Қосимова ҳастанд. Хуш омадед ба барномаам. Ташаккур, ки маро ба барномаатон даъват кардед. Саломат бошед. Хуб, Фарангиз, чӣ гуна ки мо мебинем дар ҳама консертҳо, дар ҳама масалан чорабиниҳои чӣ сатҳи фарҳангӣ, чӣ сатҳи давлатӣ, он ҷо шумо ҳатман ки бояд рақси балет кунед. яъне балет ки худ ҷузъи фарҳанги мо гаштааст, шумо низ зуд ва фаъолона дар чорабиниҳо иштирок мекунед ва рақси балет мекунед. хуб, мехостам бифаҳмам, ки ана ҳамон саргузаште ки пештар мо дар пешгуфтор баён кардем, шабоҳат дорад ба он ё на? Масалан шуморо ба рақси балет кӣ водор кард? Кӣ шуморо ба рақси балет овард? умуман чӣ гуна аст саргузашти шумо? аз кай боз шурӯъ кардед? соли 2003 дар шаҳри Душанбе ба дастгирии роҳбари давлатамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмун эълон карда буданд ва дар он ман иштирок карда будам ва хушбахтона гузаштам. яъне гуфтанед, ки ин озмун 17 сол пеш буд. шумо о замон 9 сол доштед ва ин озмун фикр мекунам барои интихоби чеҳраҳои нав дар соҳаи театри, опера ва балет буд. ҳамин гуна? бале. хуб, гуфтем, ки мехостем бидонем, ки кӣ масалан сабаб шуд, яъне ягон нафаре шуморо водор кардем, ки агар сахттар бигем маҷбур кард, ки ба балет машғул бишавед аз узви оила? ин орзуи кӯдакиам буд. ман худам хостам ба балет машғул шавам. яъне модаратон шуморо маҷбур ҳам накард, нагуфт, ки Фарангиз биё ту ба балет рав? ин гуна набуд? нет. худатон хостед? беҳтарин. хуб, Фарангиз, чӣ гуна ки масалан мо мебинем, дидаем то ба ҳол, яъне ман ё ин ки якчанд нафари дигар ҳам шояд ин гуна пай бурда бошанд, эҳсос карда бошанд, ки ба рақси балет машғул шудан душвор аст дар ҳақиқат, зеро нугнуги пой соатҳо фикр мекунам ҳам дар тамрин, ҳам масалан рӯи саҳна вақте ки консертҳо баргузор мешаванд, фикр мекунам душвор аст. барои шумо душвор набуд? дар аввал мушкил буд, вале ба гузаштани вақт хеле осон шуд. аз он сабаб, ки мо 8 сол хондем, дар консертҳо иштирок мекардем. ин барои мо таҷриба шуд. Фарангиз, мехостем бидонем, ки ягон мактаби махсус аст барои омӯхтани рақси балет? шумо он ҷо таҳсил кардед? баъди гузаштани озмун ҳукумати кишварамон моро ба Федератсияи Россия шаҳри Перм равон карда буданд. дар он ҷо мо таҳсил гирифтем дар коллеҷи хореографии шаҳри Перм. хуб, он ҷо шуморо чӣ гуна қабул карданд? Масалан, гарчанде ки шумо хурд будед, он замон 9 сола будед ва чанд нафари дигар масалан бо шумо рафта буданд, яъне мактабачаҳои тоҷикро дар назар дорам. он ҷо шуморо чӣ гуна қабул карданд? Масалан, муаллимонатон ҳамаш рӯззабон буданд, яъне шаҳрвандони Россия буданд? масалан тоҷиконро чӣ гуна қабул карданд? он ҷо мо ҳам балета омӯхтем, ҳам мактаби миёнара гузаштем ва 8 сол зиндагӣ кардем. 8 сол зиндагӣ кардем. хуб, гуфтем, ки шуморо он ҷо чӣ гуна истиқбол карданд, чӣ гуна қабул карданд? дар ин бора чӣ мегӯед?
муаллимо хеле хуб буданд, мисли фарзандони худашон қабул карданд. беҳтарин. Хуб, Фарангиз, фикр мекунам аз он ҷо шумо хело ҳам хотироти хуб доред. Хотироти хуб гирифта, масалан давоми 8 сол ҳам кор, ҳам зиндагӣ, ҳам нозикии санъати балетро омӯхтед ва ба кишварамон баргаштед. Он ҷо дар ҳамин муддати 8 сол ягон озмун, масалан байни толибилмони коллеҷ озмунҳо намешуд? Ё ки дар сатҳи ана ҳамон шаҳри Перм озмунҳо, масалан барои масалан чӣ мегӯянд, рақобат кардан дар рақси балет намешуд? бале, дар коллеҷи хореографӣ дар он ҷо озмунҳо мегузаронданд. Мо дар он ҷо иштирок мекардем ва таҷрибаи хуб мегирифтем. Хуб, Фарангиз, муддати чандин сол масалан чӣ дар кишвари худамон, чӣ дар масалан азони хурди дар Федератсияи Россия, дар коллеҷ вақте ки шумо нозикиҳои санъати балетро меомӯхтед ва фикр мекунам таҷрибаи хуб ҳам гирифтед, аввалин масалан баромадатон рӯи саҳна кай буд? Яъне чанд сол доштед? Якум баромади ман дар саҳна буд сину соли 9-солагим ба. Яъне ҳамон замоне ки ба шаҳри Перм рафтед барои омӯхтани нозикиҳои балет, ҳамон ҷо аллакай баромад кардед дар саҳна? Синфи якум. Синфи якум будед? Чӣ гуна буд баромадатон аз нигоҳи худатон? Аввалин бор барномаи ман дар саҳна буд дар консерти ҳисоботӣ коллеҷи хореографияи Перм. Хуб, баромадатон аз нигоҳи худатон чӣ гуна буд? Чун аввалин баромадатон буд, ба худи шумо писанд омада буд? Ё доред он замонаҳоро? Албатта писанд омад, маъқул шуд. Ба шумо чӣ гуна баҳо доданд? Аввалин баромадам буд, хеле душвор буд, бисёр тарсидам, лекин баъд аз баромад маро баҳои хуб доданд. Хуб, Фарангиз, айни ҳол шумо дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ кору фаъолият мекунед. Агар ҳамаи намоишномаҳое ки масалан шумо дар театр нақш офаридед ҳисобшуморӣ бикунед, шумораашон ба чанд мерасад? Агар ки мо аз соли 2011 ин ҷониб ҳисоб кунем, ки дар як моҳ 4 маротиба ман ба саҳна мебароям, фарҳанги балетро нишон медиҳам, ки дар ҷамъ тақрибан аз 500 маротиба зиёд мешавад, ки ман ба саҳна мебароям. Фарангиз, 500 адад, ин ба фикрам шумо ба таври минималӣ ҳисоб кардед. 500 адад намоишномае ки шумо дар он иштирок кардед аз соли 2011 то ба имрӯз. Фикр мекунам хело ҳам зиёд аст, зеро дар ҳар як барномаи консертӣ мо шуморо мебинем чӣ гуна масалан нозукона, чӣ гуна зебо мерақсед рақси балетро. Аз ҳама намоишномае ки дар он масалан бароятон нақш офаридан, рақс кардан хушоянд аст кадом аст? аз ҳама намоишномаи писандидаи ман балети Жизел ва балети Лейлӣ ва Маҷнун аст. Балети Лейлӣ ва Маҷнун. Ба фикрам ки дар ино бисёртар нақшофарӣ кардаед нисбат ба дигар нақшое ки дар дигар саҳнаҳо нақш офаридаед. Не, албатта дар ҳамаш иштирок мекунам. Яъне шумо дар ҳамаш боз нақши асосиро мебозед? Бале. Офаринатон. Фикр мекунам ин ҳамун ҳунари волои шуморо нишон медиҳад. Биед як баромади шуморо ҳамроҳи тамошобинон тамошо мекунем, пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
тамошобинони азиз, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи ҳунарманди хело ҳам муваффақ, ҳунарманди ҷавон ки рақси балетро бениҳоят зебову самимона иҷро мекунанд, Фарангиз Қосимова. Хуб, Фарангиз, чӣ гуна ки аз навор дидем, фикр мекунам ҳангоми иҷрои рақси балет ҳатман бояд як нафар бо шумо шарик бошад ва дар ҳар намоишнома вақте ки мебинем ҳамроҳи шумо як нафар мард, як нафар ҷавони дигар аст, Муҳаммад ба фикрам ҳамин гуна. Муҳаммад бо шумо низ мукаммал мешавад, ҳамон иҷрои шумо мукаммал мешавад вақте ки шумо ду нафар рақси балетро иҷро мекунед. Мехостам бидонам ки ҳатмӣ аст масалан ҳангоми иҷрои рақси балет шарик доштан? аз аввали фаъолияти кориям ки дар саҳна бо як нафар 9 сол шуд баромад мекунем. Яъне шумо фикр мекунам Муҳаммад аз имзодаро дар назар. Бале. Хуб, бо шумо бо Муҳаммад кор кардан осон аст, ё ин ки гуфтед ки 9 сол мешавад бо он кас рӯи саҳна дар намоишномаҳо баромад мекунед. Дигар нафаре нест ки бо масалан шумо кор кунед. Фақат бо Муҳаммад дар назар дорам метавонед дар нақшу нақш биёфаред, дар намоишномаҳо нақш биёфаред, ё ин ки бо дигарҳо ҳам мешавад? ӯ хело ҳам мутахассиси хуб аст, артисти пешбар аст ва дили ман аз ӯ пур аст. Дилатон пур, яъне ки ҳангоми масалан иҷрои нақш вақте шуморо масалан мебардорад ин тараф он тараф, яъне ки намеғалтед? Бале. Фарангиз, шунидем ки имрӯзҳо шумо рӯи кадом як намоишномае тамрин мекунед, яъне намоишномаи театрие ки бояд ба наздикӣ пешниҳод бикунед, консерт ё ин ки намоишномаи театрӣ. Ин чӣ гуна намоишномаи театрӣ аст? Чӣ гуна консерт аст? ман дар театр солисти пешбар буда нақшҳои асосиро меварзам ки ба наздикӣ спектакли Дон Кихот мегузарад ки дар он ман нақши Китриро бозӣ мекунам. Китри ин як нафар духтараке ки дар спектакл, дар намоишнома нақши асосӣ дорад. Фарангиз, намоишномаҳои театрӣ барои ҳаводоронаш хело ҳам ҷолиб аст. Алалхусус масалан як нафар ҳаводори театри опера ва балет худи ман ҳастам. Ман чандин бор дар намоишномаи театрӣ ҳузур доштам ва медидам ки ҳунармандон чӣ гуна тайёрӣ медиданд барои пешниҳод кардани як намоишномаи худ. Яъне заҳмат мекашиданд пеш аз намоишномаро ба масалан пешниҳоди ҳаводорон, пешниҳоди дӯстдорону тамошобинон гардонидан хело ҳам тамринҳо мекардед шумо. Мехостем бидонем ки барои иҷрои як нақш шумо чӣ қадар вақти худро сарф мекунед? барои як намоишномаро тайёр кардан як ҳафта меравад. дар муддати як ҳафта мо машқҳои зиёд мекунем, нақшҳои худро хуб меомӯзем ки ба тамошобинон пешниҳод кунем. Хуб, Фарангиз, фикр мекунам дар бораи фаъолияти ба рақси балет машғул шуданатон, умуман дар бораи саргузашти он ки шумо чӣ гуна ба балет машғул шудед суҳбати кофӣ кардем ва тамошобин ҳам огаҳ шуд ки шумо дар куҷо нозукиҳои санъати балетро омӯхтед. Акнун биёед дар бораи мавзӯи дуюми қисмати барнома суҳбат бикунем, яъне озмунҳо, иштироки шумо дар озмунҳо, ё ин ки дар фестивалҳо, ё ин ки рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон ки берун аз кишвар мегузашт, чӣ гуна масалан мегузаштанд ва дар он вақти шумо иштирок мекардед чӣ гуна буд? Аввалин озмуне ки масалан шумо иштирок кардед дар дохили кишвар ё ин ки берун аз кишвар кай буд? соли 2014 бо ҳамроҳии ҳайати кории театри опера ва балет барои иштирок кардан дар Омон мо программаи балетмейстери Шветсия Нимакян нишон дода будем. Ин чӣ гуна масалан барнома буд? мақсади асосии иштирок дар ин барнома ин нишон додани фарҳанги кишварҳои шарқ буд. баъд аз он соли 2016 ба дастгирии роҳбари давлатамон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон театри опера ва балети ба номи Садриддини Айнӣ ба Омон равон карда буданд ва онҷо намоиши Лайлӣ ва Маҷнун ва Мақомишқ нишон дода будем. Чанд рӯз онҷо будед? Як ҳафта. Як ҳафта. Давоми як ҳафта фақат як бар омад доштед? 3 маротиба баромад кардем дар шаҳри Берлин, Франкфурт ва Гамбург.
чӣ гуна қабул карданд? Зеро Олмон низ як кишваре аст ки масалан он ҷо ҳунари балет хело ҳам рушд ёфтааст. тамошобинон моро хело хуб қабул карда буданд. Дар ҳамин се шаҳре ки мо намоишномаро нишон дода будем, толор пур шуда буд. Барои мо аҷибон буд ки тамошобинони хориҷӣ, яъне онҳое ки ба дидани намоишномаи Лейли ва Маҷнун омада буданд, дар бораи намоишнома маълумот дошта буданд. баъд аз анҷоми намоишнома пеши ман 1-2 нафар омаданд ва гуфтанд ки мо дар бораи қиссаи Лайли ва Маҷнун маълумот дорем. Яъне ана ҳамин намоишномае ки шумо пешниҳод кардед, фикр мекунам маълумоти онҳоро пурратар кард. Бале. Хуб, Фарангиз, боз ҳам як навори дигар мебинем, зеро рақси балет фикр мекунам хело ҳам рақси ҷаззоб аст ва ба ин фикри ман бисёриҳо ҳам ҳамроҳ мешаванд. Як бор дигар тамошо мекунем, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. мо боз соли 2016 дар ҷумҳурии Кирғизистон фестивали Ситораи Дурахшон иштирок карда будем. Ин фестивал чӣ гуна гузашт? Масалан, аз чанд кишвар онҷо даъват шуда буданд, ҳунармандони чанд кишвар? Шумо чӣ гуна намоишномаро онҷо нишон додед? Дар ин фестивал кишварҳои Кирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Россия, Тоҷикистон
иштирок карда буданд. Аз Тоҷикистон ҳунармандон ману Муҳаммад будем, ки дар он ҷо намоиши мақоми ишқ ва Жизель нишон дода будем. ин фестивали озмунӣ набуд, яъне шумо байни ҳам рақобат намекардед, ҳунармандони ҳамин 5 кишвар? Не. фақат фарҳанги худро, яъне санъати балетро, ки дар ҳар кишвар шояд ҳар гуна рушд бикунад, нишон Бале. бовар кунед, ба ҳар кишваре ки мо меравем, он ҷо саҳнати балети тоҷикро нишон медиҳем. Намояндагони дигар кишварҳо дар ҳаят мемонанд, ки дар Тоҷикистон ҳунармандони балет ҳаст. яъне онҳо дар ҳайрат мемонанд, ки дар Тоҷикистон ба балет машғул мешаванд, балет рақс мекунанд. Бале. аҷоиб. Хуб, чун гуфтед дар Қирғизистон соли 2016 дар озмуни Ситораи Дурахшон иштирок кардед ва онҷо якчанд намоишномаро пешниҳод кардед. Ҳамроҳи Муҳаммад, як нуқтае ки онҳоро ҷалб кард, ин он буд, ки дар Тоҷикистон ҳам вуҷуд дорад балет. хуб, боз чӣ гуна масалан хотирот доред аз ин фестивал шумо? Як хотироти дигаре ки аз ин фестивал дорам, ин он аст, ки ҳамроҳи хатмкунандагони коллеҷи хореографияи Перм вохӯрдем. Чанд соли охир якдигарро надида будем ва аз дидори ҳамдигар шод шудем. яъне фарангиз гуфтаниед, ки иштирок дар фестивалҳо, дар озмунҳо сабаб мешаванд, ки дигар ҳамкурсони худро, дигар нафароне ки шумо ҳамроҳ дар як коллеҷ, дар як донишгоҳ таҳсил карда будед, новобаста аз он ки онҳо аз дигар кишварҳоянд, вомехӯред, мебинед ва менишинеду суҳбатҳо меоред. Бале. соли 2017 дар ҷумҳурии Қазоқистон, шаҳри Нурсултон дар ШОС иштирок карда будем. Баъд дар соли 2018 дар Федератсияи Россия, шаҳри Санкт-Петербург, дар рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон баромад карда будем. хуб, Фарангиз, чӣ гуна ки дар оғози барнома гуфтем, шумо як ҳунарманди хело ҳамҷавод, зебо, хушчеҳра. Дар айёми ҷавонӣ, масалан баромад кардан дар саҳнаҳои бузурги сатҳи ҷаҳонӣ, чӣ гуна ки гуфтед, шумо дар Олмон иштирок кардед, дар Қазоқистон, Қирғизистон, Россия, дар бисёр давлатҳо, вақте ки шумо рафтед, масалан чӣ дар фестивалҳову озмунҳо, чӣ дар рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон иштирок кардед, онҷо баромад кардед, ҳамчун як нафар ҷавони фаъоли кишвар, ана ҳамин гуна баромадҳои шахсии худро аз чӣ мебинед? Ман фикр мекунам, ки иштирок кардан дар ин гуна озмунҳо берун аз Тоҷикистон пеш аз ҳама ба ҳунарманд таҷрибаи худ медиҳад, вале бисёртар фарҳанги Тоҷикистонро муаррифӣ мекунем ва аз ин ҳамчун шаҳрванди тоҷик ман ифтихор мекунам. ман фикр мекунам ҳар як нафар шаҳрванди фаъолу баору бонанги тоҷик, аз он ки ин гуна ватани ободу ором дорад, аз он ки дар як кишваре ки онҷо сулҳ ҳаст зиндагӣ мекунад, ифтихор кунад ва маҳз ана ҳамин сулҳу оромиву ободӣ аст, ки мо ҷавонон метавонем дар дилхоҳ озмунҳое ки берун аз кишвар мешаванд иштирок кунем, Тоҷикистонро маърифгар бошем. Бароятон офарин мегӯем, таҳсин мехонем, ки шумо низ дар баробари дигар ҷавононе ки Тоҷикистонро рафта берун аз кишвар маърифӣ мекунанд, тавонистед бо ҳунару маҳорати худ Тоҷикистонро берун аз кишвар маърифгар бошед.
хуб фарангиз сандак барномаамон ба анҷом мерасад. Қисмати охири барномаамон фаро расид. Дар ин қисмат ба шумо боз 5 саволи дигар медиҳем. Ин саволҳо бояд бигӯям ки каме саволҳои кунҷкобона ҳастанд. Баъд аз он ки шумо ба ин саволҳо ҷавоб медиҳед, бо шумо хайру хуш мекунем. Ҳамчунин бо бинандаҳо. Хуб фарангиз, шумо тайёред? бале. саволи аввал ин гуна аст. Мегӯянд ишқ аз нафрат оғоз мешавад. Ба ин ақида розӣ шуда метавонед? ман фикр мекунам ки ишқ аз нафрат оғоз намешавад, барои он ки агар бо нафрат оғоз шавад, зиндагии оянда хуб намешавад. Ин фикри шахсии ман аст. саволи дуюм. Аз кадом ҷузъи рақси балет хушатон намеояд? Ба ин савол душвор аст ҷавоб додан, барое ки ин касбро ман бо ҷиҳатҳои манфӣ ва мусбиаш қабул кардам. саволи сеюм. Ранги писандида, меваи дӯстдошта, касби мақбулу зарурӣ барои зан ба фикри шумо кадом аст? ранги дӯстдоштаи ман сафед ҳаст. Меваи дӯстдоштам куфинаи ҳаст. Дар бораи касби зарурӣ ҳаминро мегӯям ки ҳамаи касб барои соҳибаш зарур аст. хуб саволи чорум. Аввалин филме ки ҳангоми тамошояш гирья карда будед? номи филм зилзила дар Арманистон буд. ин филмро ман тамошо кардам баъд ва бисёр гирья карда будам. саволи панҷум. Мехостед шавҳари ояндаатон ҳунарманди балет бошад? Не, намехостам. барои чӣ? инашро намегӯям. ба ҳар ҳол ташаккур барои ҷавобҳоятон фарангиз, барои суҳбататон. мо аз суҳбате ки бо шумо кардем огаҳ шудем ки шумо низ ҳамчун як нафар ҷавон, ҳамчун як нафар шаҳрванди фаъоли кишварамон тавонистед берун аз кишвар Тоҷикистонро маърифгар бошед. ва ба ан ҳамин хотир телевизори Сафина ки ҳамин гуна тасмим гирифтааст ҳамин гуна чеҳраҳоро ба мисли шумо маърифӣ кунад ба тамошобинон, ҳамчун ҳавасмандӣ ба шумо як диплом тақдим мекунад ва дипломи мазкур ба шумо тақдим карда мешавад. муборакатон бод. ташаккури зиёд. бо як бори дигар ташаккур ки маро ба барноматон даъват кардед. саломат бошед. ин диплом онро исбот мекунад ки шумо ва ҳунаратон ҷаҳонзеб ҳастед, чун рафтед берун аз Тоҷикистон кишварамро маърифгар шудед. ташаккур. саломат бошед. бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо ҳузур доштанд ҳунарманди театри опера ва балет Фарангиз Қосимова. ҳамин ҷо барномаи ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар бо шумо хайру хуш мекунем ва аз шиёри барномаамон фаромӯшатон нашавад. тоҷикон зеби ҷаҳонанд.